ҳои оперативии ҷустуҷӯӣ санаи 11 январи соли ҷорӣ аз ҷониби раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳрванд Алифбеков Аҳмад Давлатмаҳмадович соли таваллудаш 1992 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Хорух ҷамоати шаҳраки Сомоншаҳр кӯчаи Меликбеков хона 123 бо гумони даст доштан ба муомилати ғайриқонунии маводи мухаддир дастгир карда шуд. Ном бурда яке аз алоқаҳои ҷиноятии гурӯҳи муташаккили Нашад Ҷаллоби шаҳри Хорух ба ҳисоб рафта моҳи марти соли 2022 бо маслиҳати пешакӣ миқдори 23 грамм маводи мухаддирро аз қочоқбари афғон бо номи Шовалӣ истиқоматкунандаи вулусволии Шуҳнони вилояти Бадахшони Афғонистон ғайриқонунӣ аз сарҳади давлатӣ дастрас намуда бо нархи 500 сомонӣ ба маҳкумшудагон Мусоев Амид Исфандиёрович ва Тобшоев Назиршо Зафарович ки санаи 16 марти соли 2022 бо ҷурми даст доштан дар гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ба ҷавобгарӣ кашида шудаанд мефурӯшад. санаи 15 марти соли 2022 به ساکین شهر خورم موسی فهمید اسفندیارویچ که اولو در مؤسسه اصلاحی قرار دارد تخمینا ساعتهای 21:00 دقیقه مواد مخدر نو 6 را بر حجم 25 گرم بر عوض 500 سومانی مبلغ فروختم. اینچنین من ماه ینور سال 2020 3 مرتبه به محله نوودک شهر خروغ رفته شهروند افغانستان با نام شوولی نام شخص مواد مخدر نو گروئین را در حجم 102 گرم بر عوض 3000 سومانی به طور قاچاق دسترس نموده. нисбати Алифбеков Аҳмад Давлатмаҳмадович бо дастасии моддаи 200 қисми 3 банди В кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. муайян гардид ки Алифбеков Аҳмад солҳои тӯлонӣ ба ҷинояткорӣ машғул буда як гурӯҳи муташаккили Наша Ҷаллобро таъсис дода тавассути ҳаммаслакони худ маводи мухаддирро дастрас истеъмол ва миёни сокинон паҳн менамуданд. ном бурда бори аввал соли 2010 ҳангоми дар синфи 11 таҳсил намуданаш дар мадди назари мақомоти ҳифзи ҳуқуқ қарор гирифта барои корҳои номатлубаш бо дастасии моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба муҳлати 70 соат ба корҳои ислоҳӣ ҷалб гардида буд. бо ҳамин ҷурм соли 2013 ба муҳлати 1 сол ва соли 2020 ба муҳлати 1.5 сол аз озодӣ маҳрум карда мешавад. номи падару модарон ва сокинони вилоят даъват карда мешавад ки фарзандони худро дар роҳи дуруст тарбия намуда ҳар як амалу кирдори онҳоро таҳти назорати бевоситаи худ қарор диҳанд. нагузоранд ки бо доираҳои шубҳанок ва ҷинояткор алоқа барқарор намуда ҳаёти худ ва наздиконашонро дар хатар гузоранд. дер ё зуд ҳар як ҷиноят ошкор ва ҷинояткор дар назди қонун ҷавоб медиҳад.